ҷавоне гуфт: занҳо ақл надоранд. шайх гуфт: оё беақлии зан дар он аст ки ту бар инҳоро 9 моҳ дар батнаш нигоҳ дошт, 2 сол чири сафед ва аз ҳама муҳим 18 сол бо меҳр парвариш кард, ки то имрӯз биёиву беақл бигӯӣ ва ё таҳқираш кунӣ. азизони дил, зан модари мо, зан ҳамсари мо, зан хоҳари мо, зан духтари мо, зан ҳусни замин, ҳусни само, ҳусни замон аст. қасри заррин безани хуб кулбаи вайрон аст. дар биёбон баҳри мард оғӯши зан кошона аст. бахти ҳар марди накӯ дар зиндагони ин зан аст. зиндагиро гар зан набошад, мардро ғамхона аст.